بینندگان گرامی، برنامه اطلاعاتی اخبار تلویزیون تاجیکستان مستقیما منظور شما می‌نمایم. در استودیو نرگس شریف‌زاده. دیروز ساعتی ریاست اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان رئیس حکومت کشور محترم امامعلی رحمان مجلس حکومت جمهوری تاجیکستان برگزار گردید. در مجلس حکومت جمهوری تاجیکستان از جمله برای آمادگی همه‌جانبه سوژه‌های اجتماعی و اقتصادی کشور به دوره زمستان، ذخیره کافی مواد غذایی و سوزشواری، جمع‌آوری بی‌تلف حاصل صحرا، افزون نمودن صادرات محصولات کشاورزی به خارج کشور و وسعت کارهای آبادانی و بنیادکاری به افتخار جشن بزرگ ملی سالگی استقلالیت دولت جمهوری تاجیکستان مسئولین وظیفه‌دار کرده شدند. گزارش همکاران ما. 31 مای در بینای حکومت جمهوری تاجیکستان تحت ریاست اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان رئیس حکومت کشور محترم امامعلی رحمان مجلس حکومت جمهوری تاجیکستان برگزار گردید. نخست اوید به جریان اجرای برنامه رشد سیاحی در جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2018-2020 در سال 2018 و درباره نقشه چاره‌بینی‌ها اوید به عملی سازی استراتژی رشد سیاحی در جمهوری تاجیکستان در دوره تا سال 2030 برای سالهای 2019-2022 حسابات رئیس کمیته رشد سیاحی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان نومان عبدالغفارزاده شنیده شد. سرور دولت محترم امامعلی رحمان سپارش دادند که جهت تطبیق سریوقتی و باثمر برنامه رشد سیاحی، بهداشت انفراستراکچور ساحه، معرفی شایسته امکانیت‌های سیاحی جمهوری تاجیکستان تدبیرهای مشخص اندیشیده شوند. برای به جهانیان شناسانیدن سرزمین اجدادی، جایهای تاریخی از نو احیا گردیده و به خط‌سیرهای سیاحی وارد گردد. با تهیه برنامه‌های مخصوص طبیعت زیبا و ناتکرار کشور، آب‌های مصفای چشمه‌ها، رود و دریاها، میوه‌های خوش‌طعم، گل و گیاه‌های شفابخش، سیاحی شکاری، طعام‌های ملی، رسم و آیین‌های بای و قدیمه ملت تاجیک و هنرهای مردمی به طور وسیع تشویق و ترغیب کرده شود. سپس در کار مجلس مسئله‌ها درباره ترتیب برگردانیدن مبلغ‌ها از جانب متخصصان جوانی که از حساب بودجه دولتی تأسیس نمودند، درباره لایحه قانون جمهوری تاجیکستان اوید به وارد نمودن تغییر و علاوه به قانون جمهوری تاجیکستان درباره بودجه دولتی جمهوری تاجیکستان برای سال 2019 و درباره لایحه قانون جمهوری تاجیکستان اوید به وارد نمودن تغییر و علاوه ها به قانون جمهوری تاجیکستان درباره سندهای معیاری حقوقی محاکمه گردید. اعضای حکومت مملکت بعد محاکمه برای بررسی به مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان 5 خلاصه حکومت جمهوری تاجیکستان از جمله درباره پیشنهاد خلاصه حکومت جمهوری تاجیکستان به لایحه قانون کنستیتوسیونی جمهوری تاجیکستان باید به وارد نمودن تغییر و علاوه به قانون کنستیتوسیونی جمهوری تاجیکستان درباره مقامات حاکمیت دولتی، درباره پیشنهاد خلاصه حکومت جمهوری تاجیکستان به لایحه قانون جمهوری تاجیکستان باید به وارد نمودن تغییر و علاوه به قانون جمهوری تاجیکستان درباره به قیدگیری دولتی شخصان حقوقی و صاحبکاران انفرادی و درباره پیشنهاد خلاصه حکومت جمهوری تاجیکستان به لایحه قانون جمهوری تاجیکستان باید به وارد نمودن تغییر و علاوه ها به قانون جمهوری تاجیکستان درباره پرنده پروری را ارسال کردند. در کار مجلس حکومت کشور مسئله های دیگر از جمله درباره نقشه چاره‌بینی ها باید به بهتر نمودن فضای سرمایه‌گذاری در ساحه کشاورزی و رشد تجارت اگراری جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2019-2021 درباره شورای هماهنگساز باید به مسئله های اداره کنی خوف‌های فیسکالی کارخانه‌های دولتی و درباره اندازه و ترتیب پرداخت استیپند به دانشجویان، اسپیرانتان و دکترانتان از روی اختصاص، دکترانتان و پست دکترانتان در مؤسسه‌های تحصیلاتی میانه عالی کسبی و علمی و تحقیقاتی مورد بررسی قرار داده شد. در رفت مجلس همچنین رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی باید به جریان تدبیرهای آبادانی در پایتخت کشور واسط کارهای سازندگی در انشاءات‌های جشنی 30 سالگی استقلالیت دولتی، تأمین فراوانی مواد نیاز اول در بازارهای شهر از قبیل میوه سبزیجات، آرد، روغن، گوشت، تنظیم نرخ در بازارها با تشکیل نمایش فروش محصولات کشاورزی، رساندن کمک‌های یکوقته خیریه به ساکنان نیازمند، آمادگی پایتخت و چاره‌بینی‌های سطح منطقوی و بین‌المللی حساب دادند. در آخر کار مجلس رئیس حکومت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان برای تأمین اجرای سپارش‌های مجلس نوبتی و عملی کردن دیگر دستورهای حکومت جمهوری تاجیکستان
баробарони вазорат идораҳои дахлдор ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳо супоришҳои мушаххас доданд. дастурҳо барои омодагӣ ба давраи тирамоҳу зимистон, омодагии соҳаҳои иҷтимоию иқтисодии кишвар ба давраи зимистон, захираи кофии маводи ғизоӣ ва сӯзишворӣ, ҷамъоварии беталафи ҳосили саҳро, афзоиши содироти маҳсулоти кишоварзӣ ба хориҷи кишвар, вусъати корҳои ободониву бунёдкорӣ ба ифтихори ҷашни бузурги миллӣ 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дастгирии моддии табақаҳои ниёзманди ҷомеа дар моҳи шарифи Рамазон дар рӯзи ид ба эҳтиёҷмандон расондани фитри рӯза дода шуд. идомаи ахбор. ба истиқболи 30-солагии ҷашни истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд 1300 рӯзи меҳнати зарбдор эълон гардида, дар ин замина корҳои созандагӣ вусъат меёбанд. то имрӯз дар вилоят беш аз 2000 иншооти таъиноти гуногун сохта ба истифода дода шуда, таъмиру навсозии роҳҳо низ аз тадбирҳои муҳими ободонӣ маҳсуб меёбанд. айни ҳол мунфаршнамои асосии роҳҳо дар якчанд минтақаву мавзеъҳои шаҳру ноҳияҳои вилоят вусъат меёбад. гузориши Равзали Раҳмон ва Дилшод Юсуфӣ. дар вилояти Суғд роҳҳои аҳамияти байналмилалии ҷумҳурӣ ва маҳаллӣ ободу навсозӣ карда мешаванд. дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳо, шаҳраку деҳот дар баробари таъмири ҷории навсозии роҳҳо бо муфарши асосӣ ва талаботи меъёрӣ мутобиқ мегарданд. соли равон танҳо бо маблағгузории мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд 100 километр роҳҳои мошингард дар ҳар як шаҳру ноҳияи вилоят бо асфалти гарм навсозӣ карда мешаванд. дар шаҳри Хуҷанд ва дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров муфарши асосии роҳҳо дар 3 самт оғоз ёфта корҳо вусъат гирифтанд. иқдомҳои шоистаи ободии роҳҳо аз самтҳои нақшачорабиниҳои омодагиҳои ҳамаҷониба баҳри иҷрои фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон истиқболи сазовори ҷашни бузурги миллӣ 30-солагии истиқлолияти давлатӣ буда боиси рӯҳбаландии аҳли ҷомеа гардидааст. аз ин рӯ дар маросими оғози мунфарши асосии роҳҳо намояндагони сершумори сокинони шаҳри Хуҷанди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ширкат варзида омодагии хешро дар корҳои созандагию ободонӣ изҳор намуданд. роҳи автомобилгарди миёни шаҳракҳои Обшорону Палос ба масофаи 12-13 километр баъди мунфарши асосӣ бо асфалти гарм пурра навсозӣ карда мешавад. корҳои навсозии роҳ аз ҷониби роҳсозони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Тоҷроуд бо истифодаи техникаву таҷҳизоти муосири роҳсозӣ иҷро, истифодаи асфалти гарми меъёрӣ, техникаву таҷҳизот ва маҳорати коргарону муҳандисон асоси мунфарши меъёрӣ, қабату ҳамвории мутобиқ ба талаботи фарши роҳ мегардад. дар шаҳри Хуҷанд навсозии мунфарши асосии роҳи самти маҳаллаи Чашмаи Арзана оғоз ёфт. навсозии роҳи самти маҳаллаи Чашмаи Арзана ба масофаи 3 километр бо паҳноии 10-11 метр аз чунин тадбирҳост, ки бо маблағгузории мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, ки солҳои дароз мушкилот барои аҳолӣ, корхонави муассисаҳои минтақаи саноатӣ буд, иҷро мегардад. давоми 35 сол ҳаминҷо зиндагӣ дорам. маҳаллаи Чашмаи Арзанава аввалин маротиба бори аввал аст ки ин таъмири куллиро дида истодааст. пештар ҳар сол як маротиба ё 2 маротиба таъмири чуқурчаҳо мешуд, ки ин умри дароз намедид ва тез аз кор мебаромад. роҳи ин мавзеъ барои мунфаршкунӣ омода ва шафати он бо сохтани ҷойборҳои нави оҳану бетонӣ, минтақаи сабзкорӣ ва сохтмону сафолатпӯши роҳи пиёдагард ободу зебо гардида, баъди анҷоми мунфарши асосӣ роҳу шафати роҳ боз ҳам обод мешавад. аз ҳисоби маблағҳои барои сафари ҳаҷ пасандозкардаи сокини 92-солаи ҷамоати айнии ноҳияи Варзоб Норбегим Қурбонова дар деҳаи Харангони болои ноҳия маркази хизматрасонии иҷтимоӣ бо номи Нозанин барои кӯдакони имконияташон маҳдуд ва шахсоне ки дар ҳолати душвори зиндагӣ қарор доранд бунёд гардида ба истифода дода шуд. аз раванди фаъолияти маркази мазкур Зульфия Раҳимзода гузориш медиҳад. бо назардошти он ки дар деҳаҳои дудасти ноҳияи Варзоб 263 нафар кӯдакони маъюб дар хонаҳояшон зиндагӣ менамоянд ва дастрасии онҳо ба хизматрасониҳои тиббию иҷтимоӣ кам аст, сокини деҳаи Харангони болои ноҳияи Варзоб Қурбонова Норбегим ки дар синни 92 мебошад, иқдом гирифт то барои тавонбахшии кӯдакони маъюб аз ҳисоби пасандозҳои барои сафари ҳаҷ ҷамъоварӣ кардааш маркази хизматрасонии иҷтимоӣ барои кӯдакони имконияташон маҳдуд ва шахсоне ки дар ҳолати душвори зиндагӣ қарор доранд бунёд намояд. ба андешаи ин модари рӯзгордида ки собиқаи 40-солаи фаъолият дар идораҳои давлатӣ дорад, аҷру савоби тавонбахшии кӯдакони маъюб зиёдтар аз сафари ҳаҷ мебошад.
инак имрӯз маркази мазкур ки ҳадафи асосияш тавонбахшии кӯдакони маъюб ва имконияташон маҳдуд аст мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. мақсад аз он аст ки он кӯдаконе ки дар муҳити оила дар танҳоӣ онҳо зист мебаранд, мо мақсади он ҳамин кӯдаконро ба муҳити оила ба сари дастархон дар як ҷо ҷамъ овардаам. дуюм аз он иборат аст ки кӯдаконро дар ҷои зисташон мо тавонбахшӣ мекунем, яъне ба маъюб худхизматрасониро ёд метиҳанд, кормандони мутахассисони мо ки бигзор ҳамин маъюб худашро идора карда тавонад. аз ин амали хайрхоҳона сокинони деҳаи харангон бахусус падару модароне ки фарзандони маъюб доранд хушнуд гардида иқдоми инсондӯстонаи модари 92-сола Қурбонова Норбегимро боиси таҳсин хонданд. бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани маркази хизматрасонии иҷтимоии мазкур 13 нафар ҷавонону занони маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ таъмин карда шуданд ки раванди фаъолияти онҳо дар сатҳи маҳал ва манзили истиқоматии маъюбон сурат хоҳад гирифт. мо мутахассисонро аз шаҳри Душанбе даъват кардагем, аз ба монанди равоншинос, нутқшинос, тандармон, اینها آمده با کارمندان اجتماعی ما در یک ماه 2 مرتبه هم مشغولیت میگذرانند و هم با ماشین مخصوص به خانه هر یک معیوب رفته مقصد و مرام و توانبخشی اون را به راه میمانند. بنیادی چنین مرکزهای خدمترسانی در جامعات و دهه‌های دوردست ناحیه‌ها در روند سالمگردانی کودکان معیوب عائله‌های کمبیزاعت و دسترسی سریوقتی آنها به خدمترسانی اجتماعی نقشی مهم می‌بازد. дар доираи иҷрои дастури супоришҳои роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯзҳо дар шаҳру ноҳияҳо бунёди муассисаҳои таълимӣ аз ҷумла муассисаҳои томактабӣ ва ҷалби наврасон ба онҳо тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешавад. дар шаҳри Хорух сохтмони кӯдакистони муосир барои 100 ҷой бо суръат идома дошта ояндаи наздик мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешавад. соли 2016 корҳои сохтмонӣ дар бинои кӯдакистони рақами 1 шаҳри Хоруғи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон барои 100 нафар оғоз гарда имрӯз аз ҷониби сохтмончони соҳибтаҷрибаи ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди Мустафо бо маром идома дорад. дар бинои нави кӯдакистони рақами 1 корҳои сохтмонӣ аз қабили андовакунӣ дар таххона, ошонаҳои 1 ва 2 идома дошта қариб 60% бомпӯшкунӣ бино ба итмом расонида шудааст. мутобиқи лоиҳа дар ин ҷо бинои дуошонаи замонавӣ бунёд гардида дар он отоқҳо барои бозии кӯдакон, ҷойи хоб барои 100 нафар тарбиятгирандагон ҷой дода мешавад. айни замон бинокорони иншоот бо масъулияти сохтмонӣ таъмин буда рангуборкунии утоқҳо, корҳои бетонпӯшӣ ва ороишот бо санг дар ҳудуди назди бино идома дорад. дар пешбурди корҳои созандагӣ зиёда аз 40 нафар сохтмончон аз шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон саҳми арзишманд мегузоранд. дар иншоот ҳиссаи бонувон низ дар пешбурди корҳои созандагӣ назаррас мебошад. бино ба иттилои муҳандиси сохтмон Мирҳасан Раҳмихудоев, масъулияти сохтмонӣ аз қабили хишт, оҳану фулӯзот аз пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе вориди майдони сохтмон гардонида мешавад. музди меҳнати бинокорон мутобиқи корҳои анҷомдодашуда пардохт карда шуда аз 800 то 1500 сомониро дар бар мегирад. дар назар аст ки моҳи августи соли 2019 бинои кӯдакистони рақами 1 шаҳри Хоруғ бо сатҳи сифати баланд мавриди истифода қарор дода мешавад. рӯи кор омадани чунин боғчаи замонавӣ имкон медиҳад ки насли замони соҳибистиқлолӣ дар чунин бинои зебо таълиму тарбия гирад. бо мақсади ҳифзи ҳуқуқи истеъмолкунанда ва пешгирӣ аз воридоти маҳсулоти пастифат мақомоти прокуратураи вилояти Суғд бо соҳибкорону воридкунандагони маҳсулот аз хориҷи мамлакат корҳои фаҳмондадиҳӣ мегузаронанд. дар ҳафтаи чорабинӣ аз амбори нигоҳдории маҳсулоти хӯрока беш аз 1500 килограмм маҳсулоти хӯрока ки ба таври қочоқ аз ҷумҳурии Қирғизистон ворид карда шуданд мусодира ва нобуд карда шуд. гузориши ҳамкорони мо. با مقصد حفظ حقوق استعمال کننده و پیشگیری از واردات محصولات پاسیفات از جانب مقامات پروکراتورای ولایت سوغد با صاحبکاران و واردات کنندگان محصولات از خارج مملکت کارهای فهماندهی گذرانیدند. در رفت این چاره‌بینی معین گردید که در انبار نگهداری محصولات خوراکی نمایندگی جمعیت دارای مسئولیت محدود ادنا واقع در کوچه حیدر عثمان شهر خوجند به مقدار بیش از 1500 کیلوگرم محصولات خوراکی استحصال رمکس جمهوری قرقیزستان نگهداری می شود. قیام پمیدار و کنسروی نخود سبز با سبب از مهلت معین شده زیاد نگهداری کردن ویران گردیده هنگام دسترس شدن آنها به اهالی می توانست به سلامتی استعمال کننده ضرر رساند.
натиҷаи тафтишот муайян кард ки ин миқдор маҳсулот аз ҷумҳурии қирғизистон ба таври қочоқ ворид карда шудааст. илова ба қиёми помидору консерваи нахуди сабз ҳамчунин миқдори зиёди дигар маҳсулоти хӯрокворӣ низ дар ин амбор ошкор шуд ки муҳлати истифодаашон гузашта ва ғайри қобили истеъмол шуда буданд. ширкати мазкур дар давраи фаъолияташ як қатор молу маҳсулотҳоро аз хориҷи кишвар ворид намуда онҳоро дар анбори ҷамъияти мазкур воқеъ дар кӯчаи ҳайдар усмон хонаи чилсаи шаҳри хуҷанд нигоҳ доштааст. мана санҷишон нишон дод ки масъулини ҷамъияти мазкур маҳсулотҳои хӯроквориро ки сифаташон паст мебошад ба ҷумҳурии тоҷикистон ворид карда ҳамзамон дар анборҳое ки ба талаботи нигоҳдории бехатарии озуқавории ҷавобгӯ намебошад нигоҳ доштаанд. оиди ин ҳолат аз ҷониби прокуратураи вилоят бо аломати моддаи 209 қисми 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ кушода шуд. ҳамчунин прокуратураи вилояти Суғд дар якҷоягӣ бо мақомоти гумруки вилоят ҳолати тариқи қочоқ ба қаламрави гумрукии ҷумҳурии тоҷикистон ворид шудани 2 тонна пӯсти мурғ ва 4 тонна қимаи мурғро ошкор намуд. тафтиш муайян намуд ки дар таркиби ин маҳсулот бактерияҳои ба саломатии инсон зараровар мавҷуд ҳастанд ва истеъмолашон хатарнок аст. ин ҳам дар ҳолест ки тибқи қонунҳои амалкунанда воридоти гӯшт ва қимаи мурғ аз хориҷи мамлакат манъ карда шудааст. баъзе бо ном соҳибкорон ба ворид намудани маҳсулоти хӯрока ба таври қочоқ қаноат накарда инчунин 91 метри мукааб чӯбу тахта ки арзиши умумияшон 182 000 сомонӣ мебошанд ба таври қочоқ вориди кишвар намуданд. ҳодисаи мазкур аз ҷониби прокуратураи шаҳри Конибодом дар якҷоягӣ бо кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ин шаҳр ошкор карда шуд. аз рӯи ин ҳолат нисбат ба Шарванд Воҳидов Зе ки масъули ин амал буд бо моддаи 289 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуд. мавриди зикр аст ки бештари молу маҳсулоти қочоқ аз ҷумҳурии қирғизистон тавассути шаҳру ноҳияҳои назди сарҳадӣ ворид гардид. нақлиётҳои боркаши Мерседес Спринтер ва Опел Зафира ки моли қочоқро интиқол медиҳанд тариқи рақамҳои сохта ҳаракат намуда ва ба кормандони мақомоти марбута итоат намекунанд. با وجود آن که در سمت قاچاق محصولات و پیشنهاد محصولات پس‌صفت به اهالی تدبیرها پرزور کرده شدند، اما متاسفانه تا حال بعضی با نام صاحبکاران با مقصد دریافت مبلغ مفت دست به چنین عملها میزنند. تأمین امنیتی اوزوقاوری یکی از هدف‌های اساسی حکومت جمهوری تاجیکستان به حساب رفته در این سمت قدم‌های استوار گذاشته می‌شود. استفاده تخمی‌های خوش‌صفت و رعایت قاعده‌های علمی اساسناک پرورش عامل اساسی فراوان حاصلی و رسیدن به این هدف به حساب می‌رود. گزارش خبرنگاران ما. имрӯзҳо зироати гуногуни киштнамудаи тирамоҳию баҳорӣ дар аксар шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар ҳоли нашъу намо қарор дошта, мавсими ҳосилғундорӣ баъзе аз маҳсулот низ фаро расидааст. барои гирифтани ҳосили баланд ва ноил гаштан ба натиҷаҳои аз ин ҳам бештар, истифодаи тухмиҳои ҷавобгӯи талаботи замон ва риояи қоидаҳои агротехникӣ зарур шуморида мешавад. бисёр тухмиҳо аз беруни ҷумҳурӣ ворид карда шудааст ва бисёр деҳқонон ҳатто намедонанд ки ин тухмиҳо ё кишти тирамоя ё кишти баҳорида кишт карда мешавад. барои ҳамин дар баъзе ҷоҳо ҳосилнокии зироатҳои ғаллагӣ аз надонистани деҳқонони тухмиҳои сари вақт кишт накарда паст мешавад. гирифтани ҳосили баланд дар баробари додани нуриҳои минералӣ ва риояи агротехникаи парвариш аз риояи муҳлати кишт низ вобастагӣ дорад. барои гирифтани ҳосили баланд аз заминҳои лалмӣ бошад, мутахассисон чунин ибрози назар намуданд. дар химикатҳо қати дору кунанд ки касалиҳои ангики зард сиёҳаку ҳамчунин касалиҳои ордак аст. бисёр хоҷигоҳ мебинед ки гӯё ки зарба задаст, гӯё ки сиёҳаки сақ ё сиёҳаки ордак. وای اگر ما رکسیل یا بی‌تبخس اگر خیمیکات‌ها قطعی دارو کنیم 20 روز 25 روز پیشتر و این کسایی آسیب نمی‌بیند. خوب میشد که دهقانان و کشاورزان مملکت رابطه خود را با علم امروزه اینستیتوت زراعتکاری اکادمی ملی کشاورزی تاجیکستان رابطه را زیاد می‌کردند و ما هم در آینده نقشه داریم که رابطه را با تمام خواجگی‌های جمهوری زیاد نموده برای بلند برداشتن حاصلناکی زراعت‌های
غلگی لوبیاگی و خوراک چاروا از استفاده تخمی‌های خوش‌صفت نوهای وطنی به راه مانیم. новобаста аз тағйирёбии иқлим дар сурати риояи тавсеяи мутахассисони соҳа гирифтани ҳосили баланд имконпазир аст. Аз ин лиҳоз истифодаи таҷриба ва риояи қоидаҳои илман асоснок ба манфиат хоҳад буд. Самандар Искандарзода, Аҳлиддини Карим, Ахбор. маъракаи алафдаравӣ дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории шаҳри Старавшан идома меёбад. Кишоварзон барои таъмини беш аз 100 000 сарбозу гӯсфанд ва зиёда аз 50 000 сарчорвои калони шохдор нақша доранд ки барои 2 соли оянда хошок ҷамъоварӣ ва захира намоянд. гузориши Мазбут Бобозода аз шаҳри Старавшан. با مقصد بی‌تلف و خوش‌صفت جمع‌آوری و ذخیره‌سازی خوراک سرشته چاروا در شهر استراژان آمادگی‌ها از ماه‌های نخستین فصل بهار آغاز گردیده بود. کشاورزان همه شکل‌های خواجگی‌داری طبق نقشه طرح‌ریزی‌گردیده مقامات محلی حاکمیت دولتی شهر تکنیک‌های گوناگون تمام را در مهلت ذکر شده از تعمیر پره برآورده و فعالیت پرداختند. در تل و تپه‌های شهر استراژان ماه می نیز بارانگری به مشاهده رسید. لیکن کشاورزان با استفاده از فرصت مناسب و روزهای آفتابی فصل بهار پرثمر استفاده کرده همه روزه برای چاره‌های جمعیتی خوراک ذخیره می‌سازند. امروز معرکه دروی علف‌های طبیعی، میدان یونشقزار و تور کردن سینج و سیلاس در خواجگی‌های دهقانی جماعت‌های دهات گلی سرخ، نیجانی، صبرستان، چهارباغ و خلچه کلان نظاره سرجابی می‌گردد. در صحراهای دامن فراخ و میدان‌های کشت یونشقه برابر سهامداران خواجگی‌های دهقانی 85 عدد تراکتورهای علفدرو، زیاده از 150 عدد یدک‌های تراکتوری و نقلیات علفکشان، 46 عدد تجهیزات تایبند و علف جمع کننده جولان زده اجرایش قرار حکومت جمهوری تاجیکستان را درباره آمادگی‌های تشکیلات مؤسسه‌های اقتصادی اجتماعی برای زمستان گذرانی سال‌های 2019-2020 تعمیم می‌سازند. دورنمای امسالی خوشک در شهر استراژان 31000 تن را تشکیل می‌دهد که ما تا به امروز از هوای مساعد استفاده برده زیاده از 1000 تن خوشک جمع‌آوری کردیم که برای زمستان‌گذرانی مال‌های جمعیتی و اهالی ذخیره کرده شده ایستاده است. در شهر استراژان با مقصد از یک میدان گرفتن دوسه حاصل زمین‌های کشاورزان را پرثمر استفاده می‌برند. از جمله در میدان باغ‌های میوه صادراتی زیر درختان بیشتر یونچقه خوراک سرشته چاروا کشت کرده می‌شود که صرفه آب پالیز و آذوقه کشتزار نظرش ارزیابی می‌گردد. از این صرفه‌کاری هم حاصل میوه زیاد می‌گردد و هم یونچقه یک دو مرتبه زیاد درآ کرده می‌شود. مضبوط بابازاده از شهر استراژان برای برنامه اخبار. мавзӯи дигар тадқиқоти илмӣ собит намудааст ки истифодаи сигор инсонро ба бемориҳои дилу рагҳо шуш ва асаб гирифтор карда боиси коҳиши ёфтани умри шахс мегардад. ҳамасола дар ҷаҳон аз истеъмоли тамоку 6 миллион нафар ба ҳалокат мерасанд ки аз ин теъдод 1 миллион нафарашонро занон ташкил медиҳад. зоҳиршоҳи тағоимурод мавзӯъро пайгирӣ намудааст. натиҷаи таҳқиқи чандинсолаи коршиносон муайян намуд ки дар ҷаҳон бар асари истеъмоли сигор дар 6 сония як нафар ба ҳалокат мерасад. барои коҳиши сатҳи ин одати бади марговар ҷомеаи ҷаҳонӣ пайваста талош мекунанд. дар ин самт ҷумҳурии тоҷикистон нақши фаъол дошта баҳри солимии ҷомеа ва пешгирӣ намудани аҳолӣ аз истифодаи тамоку ки боиси марги инсон мегардад тадбирҳои назаррас анҷом медиҳад. ҳар як тамокукаш агар 50% сабаби вафотиш ҳамаи бемориҳо бошанд 50% гаш сабабиш ҳамин тамоккашӣ аст. дар тоҷикистон 20% истифодабарандагони сигорро мардон ва 0.4% дигарро занон ташкил медиҳад. боиси нигаронист ки солҳои охир ба ин одат дар қатори мардону занон наврасон низ майл доранд. тамоккашӣ ба узвҳои роҳи нафаскашӣ дохил мешавад. бронхо, шуш ба узвҳои рагу дил ба системаи марказии асаб бениҳоят таъсири манфӣ мерасонад ва яке аз беморие ки бисёртар гирифтор мешаванд аз ҳисоби тамоккашӣ ин бемории саратони шуш мебошад. нафари сигоркаш агар аз як ҷониб саломатии худро аз даст диҳад аз ҷониби дигар ба иқтисоди оилаи худ зарар мерасонад. сигоркашӣ ба ғайр аз зарар ягон фоидаи дигар надорад, локин ин одамо иродаи қавӣ надоранд ки ҳамуна бас кунанд. иродаи қавӣ дошта бошад, худаш хоҳад бо ёрдами духтуро ба тавобатш мекунад.
ҷумҳурии тоҷикистон аз замони ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ ба ҳифзи саломатии ҷомеа ва ташаккули тарзи ҳаёти солим эътибори ҷиддӣ медиҳад ва дар ин самт тамоми тадбирҳоро роҳандозӣ менамояд. яке аз ин тадбири муҳим аз соли 2011 дар кишвар қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи маҳдуд намудани истифодаи тамоку мебошад ки нақши он дар коҳиш додани сатҳи истифодабарандагони сигор назаррас аст. зоҳиршоҳи тағоимурод, баҳодуристам, ахбор. бинандаҳои гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии ахбор ба анҷом мерасад. хайр, саломат бошед.